ассалому алайкум бинандагони арҷманд. боз як ҳафтаи зиндагӣ сипарӣ шуд ки рӯйдодҳо, ҳодисаю воқеаҳои гуногун ва рангорангро фарогир буд. мо таҳиягарони барномаи иттилоотиву ҷамъбастии ҳафтаи телевизиони симои шаҳри Панҷакент ба таваҷҷӯҳи шумо муҳимтарин хабару гузориш ва маводҳои таҳия намудаи ҳамкоронамонро аз ҳаёти сиёсӣ, иқтисодиву иҷтимоӣ, фарҳангию варзишии диёри бостониямон ва кишвари хуршидиямон пешкаш менамоем. дар мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи назоратии назди раиси шаҳри Панҷакент баргузор гардид, ки дар он муовинони раиси шаҳр, роҳбари дастгоҳ, мудирони шӯъбаву бахшҳои дастгоҳи раиси шаҳр, роҳбарони корхонаву ташкилотҳо, раисони ҷамъиятҳои деҳот ва намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. дар ҷаласа асосан 4 масъала: рафти омодагӣ ва бунёди иншоотҳои гуногун, ҷиҳати сазовор истиқбол гирифтани 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, омодагӣ ба даъвати баҳории ҷавонон, обуна ба матбуоти даврӣ ва пешниҳодҳои мақомоти ҳифзи ҳуқуқ мавриди таҳлил ва вазифагузориҳо қарор гирифт. аз рӯи масъалаи якум, бунёди иншооти ҷашнӣ ба муносибати 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳисоботи сармеъмори шаҳр ва роҳбарони корхонаву ташкилотҳое ки дар асоси амри раиси шаҳри Панҷакент ба маҳаллаҳо вобаста шуданд, шунида шуд. гуфта шуд ки ба муносибати ин санаи таърихӣ дар ҳудуди шаҳру деҳоти Панҷакент бунёди беш аз 1000 иншоот ба нақша гирифта шудааст. то ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар маҳаллаҳои шаҳри Панҷакент бунёди биноҳои баландошиёна бо марказҳои савдо, мунфашкунии роҳҳо, майдончаҳои варзишӣ, коргоҳи истеҳсоли пойафзол, меҳмонхона, муассисаҳои томактабӣ, бозори нави марказӣ, маркази кулолгарӣ, маркази дандонпизишкӣ, тарабхона сохта ба истифода дода мешавад. ҷиҳати хуб ба роҳ мондани корҳои сохтмонӣ ба масъулини дахлдор супориш дода шуд. дар ҳудуди ҷамъиятҳои деҳот низ ба муносибати ҷашни бузурги миллат 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бунёди иншооти гуногун аз ҷумла таъмири муассисаҳои таълимӣ, бунёди нуқтаи сӯзишворӣ, ошхона, бозор, боғҳои интенсивӣ, ҳавзҳои моҳипарварӣ, бунгоҳҳои тиббӣ, фермаи чорводорӣ, майдончаҳои варзишӣ, тарабхона, марказҳои савдо, коргоҳҳои дӯзандагӣ, боғчаи кӯдакона, майдони парчами давлатӣ, гармхона, меҳмонхона, коргоҳи мебелбарорӣ сохта мешаванд. ҷиҳати дар муҳлати муайян гардида ба итмом расонидани корҳои таъмирӣ раисони ҷамъиятҳои деҳот вазифадор гардиданд. аз рӯи масъалаи дуюм, омодагӣ ба даъвати баҳории ҷавонон барои хидмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини раиси шаҳри Панҷакент Хушвақтзода Эркин ҳисобот дод ва доир ба ин масъала ҳисоботи раисони ҷамъиятҳои деҳот ва маҳаллаҳои шаҳр шунида шуд. ҷиҳати ҳарчи зудтар иҷро намудани нақшаи обуна, роҳбарони корхонаву ташкилотҳо ва раисони ҷамъиятҳои деҳот вазифадор шуданд. дар идома пешниҳоди мақомоти прокуратураи вилояти Суғд ва шаҳри Панҷакент мавриди баррасӣ қарор гирифт. раиси шаҳри Панҷакент қайд намуд ки санаи 28 декабри соли равон паёми солонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон ироа мегардад. ҳамаи корхонаву ташкилотҳо, муассисаҳои таълимӣ, тандурустӣ, новобаста аз шакли моликият, паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистонро мустақиман тавассути шабакаҳои телевизионӣ тамошо намоянд. ҷиҳати дар сатҳи баланди фарҳангӣ баргузор намудани чорабиниҳои идона бахшида ба соли нави мелодӣ масъулони дахлдор вазифадор гардиданд. ҷаласаи назоратиро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард вазифа ва супоришҳоро дар муҳлати муайян гардида иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрамова ва Шоҳусайн Солиҳов.
در شهر پنجکند جلسه فدراسیون فوتبال شهر پنجکند تحت ریاست رئیس فدراسیون فوتبال شهر پنجکند رئیس شهر خالقزاده عبدالخالق برگزار گردید. در جلسه رئیس شهر پنجکند قید نمود که باعث خوشنودی است که با دستگیری و غمخوری های دائمی پیشرو معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان و رئیس ولایت سوخت رجبای احمدزاده در جمهوری صاحب استقلالمان نمودهای گوناگون ورزش مخصوصاً بازی فوتبال سال تا سال تکمیل یافته در این سمت دستاوردها خیلی نظررس می باشند. از جمله اشتراک دسته های فوتبال لیگ عالی کشور در مسابقه های بین الخلقی و جهانی، پیروزی های دسته فوتبال بازان نورس جمهوری تاجیکستان شهرت دولت ما را باز هم بلند برداشت که این افتخار ملت تاجیک است. با شرافت غمخوری های رهبریت مملکت و ولایت سوخت، مساعدت کارخانه و مؤسسه ها، ورزشگاه مرکزی شهر پنجکند به میدان اساسی مسابقه های ورزشی در سطح ولایت جمهوری به مکان دوست داشته ساکنان شهر و دهات پنجکند تبدیل یافته است. عین زمان صدها نفر نورسان نوجوانان در محفل‌های ورزشی با مشق و صیقل مهارت مشغول می‌باشند. مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند تصمیم گرفته است که بخشیده به جشن فرخنده ملت 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان 24 انشاءات ورزشی را در شهر و دهات پنجکند ساخته مورد بهره برداری قرار دهد. بعد از تأسیس فدراسیون فوتبال در شهر پنجکند و توجه خاصه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهر پنجکند 27 میدانچه های خرد ورزشی مورد بهره برداری قرار داده شده، ساختمان 8 میدانچه دیگر با مرام ادامه دارد. با مقصد اجرای دستور و سفارش های رئیس فدراسیون فوتبال جمهوری تاجیکستان محترم رستم امامعلی که ضمن ملاقات با مسئولین فوتبال مملکت سنه 3 نوامبر سال جاری و 13 دکبر سال 2023 ضمن جلسه وسیع فدراسیون فوتبال ولایت سوخت تحت رهبری رئیس ولایت سوخت رجبای احمدزاده ابراز داشتند مقامات اجرایی محلی حکومت دولتی شهر پنجکند با مسئولین برای تامین رشد فوتبال، اشتراک دسته فوتبال سرز در لیگ یکم، رونق بخشیدن کارهای آبادانی و سازندگی، بهره به طلبات زمان معاصر جوابگو نمودن ورزشگاه مرکزی شهر پنجکند، جلب متخصصان ورزیده به ساحه فوتبال شهر و ترغیب فوتبال بین مخلصان تدبیرهای عملی را اندیشیده ایستاده است. در سال 2023 دسته سرزم در مسابقه های دسته های لیگ دوم اشتراک نمود. برای آنکه شرایط مشق و استراحت ورزشکاران آمادگیشان به مسابقه بهتر کرده شود، در ورزشگاه مرکزی شهر اتاقهای علاهیده برای هیئت داوران، بازیگران که جوابگوی به معیارهای زمانوی می باشد به استفاده داده شده است. حالا دسته فوتبال سرزم شهر پنجکند در جام رئیس ولایت اشتراک نموده سزاوار جای اول گردید. دستاورد نوبتی در سال 2023 در چمپیونات تاجیکستان لیگ 2 اشتراک کرده با 10 دسته بهترین ولایت سوخت بازی نمود و سزاوار جای اول گردید. در 18 بازی چمپیونات غلبه به دست آورده به لیگ یکم را خط گرفت. در ادامه جلسه معاون رئیس فدراسیون فوتبال شهر پنجکند کمال‌الدین جورابایف عاید فعالیت دسته های فوتبال شهر پنجکند حسابات داد. همچنین گزارش مدیر بخش کار با جوانان و ورزش شهر پنجکند اولوغبک حسین‌زاده دایر به فعالیت بخش، بنیاد انشاءاتها و برگزاری مسابقه های ورزشی شنیده شد. رئیس شهر پنجکند به مسئولین بخش کار با جوانان و ورزش، مربیان ورزش، مؤسسه دولتی مکتب ورزش شهر پنجکند جهت تشکیل دسته فوتبال بانوان، تعمیر انشاءات‌های ورزشی سپارش داد. اینچنین بابت در هر یک محله و دهه بنیاد میدانچه‌های ورزشی، تشکیل دسته‌های فوتبال از حساب ساکنان محله‌ها، جماعت‌های دهات و کارمندان کارخانه و تشکیلات‌ها، مؤسسه‌ها، مسئولین دخلدار وظیفه‌دار کرده شدند. دیرکتور مؤسسه دولتی مکتب ورزش شهر پنجکند
Панҷакент Улуғбек Бомулоев оид ба вазъи варзишгоҳи марказӣ ва дигар иншоотҳои варзишӣ ҳисобот дод. ҳамчунин чанде аз иштирокчиёни ҷаласа фикру андешаҳояшонро ҷиҳати боз ҳам беҳтар ба роҳ мондани фаъолияти дастаҳои футболи шаҳр баён карданд. дар хотимаи ҷаласа раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ қайд кард ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷиҳати рушди футбол дар шаҳр ва дастгириву ҳавасманд намудани мураббиёну варзишгарон чораҳои зарурӣ меандешад. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. дар заминаи дастгирию пуштибонии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва роҳнамоии раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода соҳаи соҳибкорӣ дар шаҳру деҳоти Панҷакент пайваста рушд менамояд. дар шаҳри Панҷакент ҷаласаи чоруми шӯро оид ба рушди соҳибкорӣ ва беҳтар намудани фазои сармоягузории назди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент таҳти раёсати раиси шӯро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ баргузор шуд. дар ҷаласа рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳои шӯро дар соли равон, масъалаҳои вазъи обёрии заминҳои бекорхобидаи соҳили дарёи Зарафшон, рафти татбиқи лоиҳаи идоракунии ҳамгироии захираҳои табиӣ барои рушди одилона ва устувор дар водии Зарафшон ки бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва шарикони рушд амалӣ мешавад, роҳҳои рушди сайёҳӣ ва имкониятҳои ҳифзи ёдгориҳои таърихӣ ва ҷалби бештари сайёҳон ба боздид аз онҳо мавриди баррасӣ қарор гирифт. дар оғози ҷаласа рафти иҷрои нақшаи чорабиниҳои шӯро дар соли равон баррасӣ гардида, аз ҷумла гуфта шуд ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷиҳати ҳамкорӣ бо соҳибкорон, дастгирии онҳо, ҷалби сармоя, вусъат бахшидани корҳои ободониву созандагӣ, бунёди иншооти истеҳсолию иҷтимоӣ тадбирҳои амалӣ меандешад. аъзоёни шӯро ҷиҳати ба гардиши кишоварзӣ ворид намудани заминҳои соҳили дарёи Зарафшон, рафти тарҳҳое ки дар доираи лоиҳаи идоракунии ҳамгироии захираҳои табиӣ барои рушди одилона ва устувор дар водии Зарафшон ба иҷро мерасанд ва рушди сайёҳии таърихӣ гузориши масъулонро шунида, нақши соҳибкоронро дар татбиқи онҳо муҳим арзёбӣ намуданд. аз ҷумла таъкид шуд ки бо ҳифзу барқарор намудани ёдгориҳои беназири таърихии шаҳр ки ба феҳрист мероси башарии ЮНЕСКО шомил шуданд, таҳкими инфрасохтори минтақаҳои сайёҳии кӯҳӣ, татбиқи нишондодҳои барномаи рушди ҳунармандӣ дар шаҳри Панҷакент барои солҳои 2023-2025, шумораи бештари сайёҳони дохилӣ ва хориҷиро ҷалб намуда, барои муаррифӣ ва таҳкими бозори маҳсулоти ҳунармандӣ заминаи хуб фароҳам овардан мумкин аст. дар хотимаи кори шӯро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ таъкид намуд ки мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент иқдомоти соҳибкоронро баҳри пешрафт ва ободии шаҳри бостонии Панҷакент ҳамеша дастгирӣ менамояд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. дар толори хурди мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент ҷаласаи ситоди зимистонгузаронӣ таҳти роҳбарии раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо иштироки аъзоёни ситод баргузор гардид. нахуст ҳисоботи мудири шӯъбаи иқтисод ва савдо Мақсудҷон Нуруллоев оид ба сари вақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии шаҳру деҳот ба давраи зимистонгузаронии солҳои 2023-2024 шунида шуд. ҳамчунин доир ба ин масъала ҳисоботи намояндагони соҳаи маориф, тандурустӣ, корхонаи фаръии давлатии хоҷагии манзилию коммуналӣ, идораи роҳ, корхонаи давлатии фаръии обтаъминкунӣ ва канализатсия, идораи шабакаҳои барқ, соҳаи кишоварзӣ шунида шуд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба масъулини соҳаҳои дахлдор барои бемушкилӣ гузарондани давраи зимистони солҳои 2023-2024 супоришҳои мушаххас дод. ҳамчунин ба масъулони шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳр, хадамоти оташнишонӣ супориш дода шуд то ҷиҳати пешгирӣ аз сӯхтор дар байни муассисаҳои таълимӣ то мактабӣ, бозору мағозаҳо
корхонаҳо, тарабхонаҳо корҳои тарғиботӣ ву ташвиқотиро ба роҳ монанд. ҷаласаи ситоди зимистонгузарониро раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ҷамъбаст намуда, аз масъулони тамоми соҳаҳо даъват ба амал овард вазифа ва супоришҳоро дар муҳлати муайян гардида иҷро намоянд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ зимни сафари корӣ ба ҷамоати деҳоти Амондара нахуст дар деҳаи Хоҷапанҷ бо рафти корҳои соҳилмустаҳкамкунӣ шинос гардида, роҳбарони масъул ва мутахассисонро вазифадор кард, ки ба сифат ва анҷом додани корҳои зарурӣ диққати аввалин дараҷа диҳанд. дар деҳаи Равод раиси шаҳри Панҷакент бо фаъолияти фермаи чорводорӣ шинос гардида, ба чорводорон дастур дод, ки онҳо бояд барои афзун намудани саршумор ва маҳсулнокии чорво чораҳои зарурӣ андешанд. раиси шаҳри Панҷакент зимни боздид аз ҷамоати деҳоти Амондара бо ҷараёни таълиму тарбият дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии рақами 63 ва 32 таваҷҷӯҳ зоҳир намуд. ба раиси шаҳри Панҷакент иттилоъ доданд, ки соли равон дар ин муассисаҳои таълимӣ корҳои таъмиру таҷҳизонидан бо муваффақият анҷом дода шуд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 63 сохтмони 4 синфхонаи иловагӣ идома ёфта, барои ободонии дигар муассисаҳои таълимӣ нақшаю лоиҳаҳо омода шудаанд. раиси шаҳр бо хонандагону омӯзгорон мулоқоту суҳбатҳо доир намуда, онҳоро ба бештар хондани китобҳо, иштирок дар озмунҳои ҷумҳуриявӣ, омӯзиши фанҳои дақиқ ҳидоят кард. мавриди зикр аст, ки дар деҳаи Роҷ аз тарафи раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бинои нави бунгоҳи тиббӣ ифтитоҳ карда шуд, ки он барои баланд бардоштани сатҳу сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ мусоидат хоҳад кард. раиси шаҳри Панҷакент бо фаъолони ҷамоати деҳоти Амондара мулоқот анҷом дода, онҳоро ба истифодаи оқилонаи обу замин, тарбияи фарзандон дар рӯҳияи ватандӯстӣ, омодагӣ ба давраи зимистон, вусъати корҳои ободонӣ ву созандагӣ ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, риояи талаботи Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи танзими анъана ва ҷашну маросим, мусоидат ба пешрафти муассисаҳои таълимӣ ва тандурустии ҳудуди ҷамоати деҳоти Амондара ҳидоят намуд. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. бо мақсади ошноӣ пайдо кардан аз рафти корҳои сохтмонӣ ва боздид аз корхонаҳо, раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ бо фаъолияти як қатор иншоот шинос гардид. нахуст раиси шаҳр бо ҷараёни сохтмони бинои нави Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент дар кӯчаи Саломиддин Шаропов шинос гардид. иншооти мазкур аз ҷониби пудратчиёни ширкати бинокории Асл бунёд гардида, он аз 3 ошёна ва таҳхона иборат мебошад. ҳамчунин дорои утоқҳои барҳавои корӣ, маҷлисгоҳ ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. зимни шиносоии раиси шаҳри Панҷакент аз ҷараёни корҳои сохтмонӣ ба роҳбарияти Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқи Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва бинокорон ҷиҳати анҷоми босифати он истифодаи масолеҳи сохтмонии хушсифат дастуру супоришҳои мушаххас дод. ҳамчунин раиси шаҳри Панҷакент бо фаъолияти маркази дандонпизишкӣ шинос гардида, бо роҳбарият ва кормандони он суҳбат намуда, ҷиҳати хизматрасонӣ босифат ба аҳолӣ дастур дод. дар паҳлӯи ин марказ коргоҳи истеҳсоли мебели рахш фаъолият мекунад ва тибқи дархости сокинон мебелҳои замонавиро барои коргоҳ, меҳмонхона ва манзилҳои истиқоматӣ бо тарҳи зебову сифати баланд пешниҳод менамояд. раиси шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ зимни шиносоӣ бо фаъолияти ин коргоҳ ҷиҳати ба роҳ мондани хизматрасонии хуб тибқи завқу дархости мизоҷон тавсияҳо дод. зимни боздид аз иншоотҳо раиси шаҳри Панҷакент ҳамзамон бо фаъолияти муассисаи давлатии Кохи Лоиқ шинос гардида, бо кормандони як қатор ташкилоту корхонаҳое, ки дар ин бино фаъолият мекунанд, суҳбати самимӣ анҷом дода, барои дар муҳлати кӯтоҳ ба поён расонидани корҳои таъмирӣ дастур дод. гузориши Сабрина Акрам ва Вашо Ҳусайн Солиҳов. бо мақсади пешгирии яке аз бемориҳои хеле хатарнок ба саломатии инсон ботулизм, кормандони маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри Панҷакент таҳти роҳбарии сардори ин сохтор Амриддин Темиров
нахуст дар мағозаҳо, нуқтаҳои савдо ва бозори марказии шаҳри Панҷакен бо фурӯши маҳсулоти ширӣ аз ҷумла ҷурғот, чакка, маҳсулоти нониву гӯшти ва халтачаҳои соли навӣ шинос гардиданд. Амриддин Темиров ба соҳибкорону фурӯшандаҳо тавсия дод, ки онҳо бояд аз ҳама гуна хӯришҳои маҳсулоти ширӣ ва гӯштию нонӣ, ки ба саломатии инсонҳо зиён мерасонад, ҳушёр бошанд ва ҳеҷ гоҳ талаботи санитарӣ ва эпидемиологиро халалдор насозанд, зеро саломатии инсон хеле гавҳари ноёб аст ва бояд дар даврае ки мо ба соли нави милодӣ омодагӣ мегирем, талабот ба чунин маҳсулот хеле зиёд мешавад. мудири шӯъбаи санитарӣ маркази назорати давлатии санитарӣ ва эпидемиологии шаҳри Панҷакен Бомулло Усмонов дар бораи ботулизм, як бемории хавфнок, маълумоти зеринро пешниҳод кард. бемории ботулизм ин бемории сироятӣ ниҳоят хавфнок буда, ҳатто ба марг оварда расониданаш мумкин аст. сабабҳои асосии бемории ботулизм ин истеъмол намудани маҳсулотҳои хӯрокворие ки дорои микроорганизми бактерияи ботулизм мебошад. ин асосан ба воситаи худ бемории ботулизм ҳасибак, ин аз калимаи ботулус ҳасиб гирифта шуда, бори аввал аз маҳсулоти ҳасиб пайдо шудааст ва одамон гирифтори ин беморӣ шуданд. солҳои охир дар миқёси вилоят бемории ҳасибак аз ба воситаи истеъмоли маҳсулотҳои консервакардашуда дар шароити хона пайдо мешавад. яке аз сабабҳои ба амал омадани бемории ҳасибак ин истеъмол намудани маҳсулотҳои консервашудаи хонагӣ мебошад. дар вақти риоя накардани қоидаҳои санитарию гигиенӣ, шустан ва консервакунонидани маҳсулотҳои ғизоӣ бемории ботулизм пайдо мешавад. ҳамаи шаҳрвандон бояд донанд, ки пеш аз тайёр намудани маҳсулотҳои консервакардашудаи дар шароити хона бояд ҳатман шустушӯи маҳсулотҳои полезӣ бошад, хоҳ мева бошад, хоҳ маҳсулотҳои полезӣ бошад, бояд ҳатман шустан ва таъмиз гардондан ё стерилизатсия мегӯем, таъмиз гардонда шавад ва баъд дар вақтҳои муайян истеъмол карда шавад. дар ҳолати иҷро нагардидани қоидаҳои санитарию гигиенӣ дар вақти шустан ва таъмиз гардондани маҳсулотҳои ғизоӣ бемории ботулизм ё чӣ хеле ки гуфтем ҳасибак пайдо мешавад. зимни суханронии хеш Бомулло Усмонов ба мо иттилоъ дод, ки дар қаламрави вилояти Суғд вобаста ба бемории ҳасибак яъне ботулизм чандин нафар шаҳрвандон гирифтор шуданд ва соли 2023 дар шаҳри Панҷакен аз як нафар шаҳрванд чунин беморӣ ошкор гардид. ӯ андешаҳояшро дар бораи роҳу усулҳои пешгирии ботулизм чунин иброз намуд. ҳамасола дар миқёси вилоят бемории ботулизм ё ҳасибак ба қайд гирифта мешавад ва ҳатто ба марг оварда расониданаш мумкин ҳолатҳое ҳастанд. барои ҳамин ҳар як шаҳрвандон бояд ки дар вақти тайёр намудан ва ба истеъмол пешниҳод намудан бояд қоидаҳои санитарии гигиениро ҳатман риоя намоянд. бо фаро расидани соли нави мелодӣ дар бозорҳо ва фурӯшгоҳҳо маҳсулотҳои муҳлати истеъмолиаш гузаштан ва пассифатро ва дар ҷойҳои ғайримуқаррарӣ нигоҳ доштаро харидорӣ ва истеъмол нанамоянд. бояд ки ҳар як соҳибкор вазифадор карда шудааст, ки маҳсулотҳои муҳлати истеъмолиаш гузаштан ё дар шароити хона тайёр карда шуда, ки бе иҷозати маркази назорати давлати санитарии эпидемиологӣ ба фурӯш гузоштан роҳ надиҳанд. воқеан имрӯз бояд шаҳрвандон, харидорон, истеъмолкунандагон аз истеъмоли баъзе анвои маҳсулоте ки дар хона тайёр карда мешавад, аз ҷумла хӯришҳо, консерваҳо, ҷурғот, чакка,
محصولات نانی و گوشتی خیلی هوشیار باشند. در صورت خریداری چنین محصولات پس‌صفت و مهلت استعمالش گذشته، آنها می توانند با بیماری‌های گوناگون از جمله بیماری بوتولیزم گرفتار شوند که این برای هر یک انسان خیلی خطرناک است. گزارش عباس همراس‌زاده و شاهحسین صالح‌ها. در زمینه اجرای قرار رئیس شهر پنجکن از 10 مارس سال 2023 تحت رقم 101 درباره تامین فعالیت با نظام نقلیات مسافرکشانی به شهر پنجکن وارد شونده، گروه کاری در هیئت سرمتخصص شعبه اقتصاد و سودای مقامات اجرایی محلی حاکمیت دولتی شهر پنجکن مقصود نوروبلویف، راهبریت و کارمندان بازرسی دولتی اتومبیلی شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکن سنجش ساحوی انجام دادند. در جریان سنجش معلوم گردید که نه همه رانندگان واسطه‌های نقلیات مسافرکشانی طلبات این قرار را رعایت می‌کنند که در نتیجه با وارد شدن به خیابان مرکزی شهر پنجکن مخصوصاً در اطراف بازار مرکزی ماه‌های آخر تنبشوی خیلی تشویش آور به مشاهده می رسد. گروه کاری با سرداران بریگادا و رانندگان صحبت‌های علاهیده انجام دادند. آنها با آنها بار دیگر تاکید ساختند که در اساس قرار رئیس شهر پنجکن برای ایستگاه اساسی واسطه‌های نقلیاتی که از خارج شهر پنجکن وارد می شود، از جمله از جانب سمت شرق در سر ایستگاه قواله شهر جمعیت دارای مسئولیت محدود عادل، در سمت غرب در استانسیه تعمیر اتومبیل‌های واس، در سمت شمال در نزد جمعیت دارای مسئولیتش محدود ایدلویس، در سمت جنوب در میدان کوپروک سوی زیبان واقع در نزد پایگاه نقلیات بارکشانی جمعیت سهامی شده بارکشان معین کرده شده است. بر رانندگان واسطه‌های نقلیاتی که در این سمت‌ها حرکت می‌کنند و هر صبح به شهر باستانی پنجکن وارد می‌شوند از طرف کارمندان بازرسی دولتی بار دیگر تاکید گردید که در صورت اجرا نشدن این طلبات قرار رئیس شهر پنجکن نسبت آنها مطابق قانون‌های عمل کننده جمهوری تاجیکستان مجازات پیش بینی شده است. سردار شعبه بازرسی دولتی اتومبیلی شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکن ظهور عطاخواجه‌زاده به ما اظهار داشت که واقعا ما تصمیم گرفتیم که در سمت اجرای این قرار رئیس شهر تمام امکانیت‌ها و نیروی کارمندان بازرسی دولتی اتومبیل را روانه نموده برای در 4 منطقه معین شده من بعد واسطه‌های نقلیات وارد شونده همچون ایستگاه پیش بینی می شود و در صورت رعایت نشدن این طلبات ما تصمیم گرفتیم که نسبت به چنین رانندگان تدبیرهای تاثیربخش اندیشیده خواهد شد. گزارش عباس همراس‌زاده و خیام جورایف. همگیران گرامی قدر، در هفته نو برای هر یکی شما نخست تنی صحتی بی‌گزند، بخت و سعادتی بلند و کامیابی های دلپسند آرزو نموده تمنای آن را داریم که ما همگان باید افتخار بزرگ وطن عزیزمان را دوست داریم و تحت شعار تاجیکستان به پیش در آبادی و شکوفایی این کشور مقدس سهم ارزنده خویش را گذاریم.